дар шаҳри амони урдун чемпионати осиё оид ба куштини тарзи озод ва юнони румӣ миёни ҷавонони то 20 сола ҷараён дорад. Дар намуди куштини тарзи озод дар вазни 65 килограмм варзишгари тоҷик Ҷаъфарбек Қурбонов аз ҳарифи якуми худ Синх Ҷаскаран шикаст хӯрд ва аз идомаи рақобатҳо бенасиб монд. ҳамзамон Қаюм Ҳалимов низ аз варзишгари ҷопонӣ Даито Катсуме ноком шуда имкони ба даст овардани нишони ифтихориро аз даст дод. Дар равияи куштини юнони румӣ бошад Шероз Очилов ва Насимҷон Турдибеков ҳам мағлуб шуданд. Ҳамакнун 20 июл дар рӯзи охирини рақобатҳои чемпионати Осиё Муҳаммадамин Абдуллоев дар вазни 74 килограмм ба майдон мебарояд. ҳарифи ӯ аз кишвари Қирғизистон Муҳаммадниёз Абазбеков мебошад. дар рӯзи охирини чемпионати Осиё оид ба куштини юнони румӣ миёни ҷавонони то 20 сола варзишгари тоҷик Муҳаммадамин Абдуллоев ҳунарнамоӣ намуд. ӯ дар даври якуми вазни 84 килограмм бар намояндаи Қирғизистон Муҳаммадниёз Абазбеков бо ҳисоби 6-3 зафар ёфт. дар даври чорякниҳоӣ ҳарифи Муҳаммадамин Абдуллоев намояндаи Урдун Сайф Ред Абдулҳамид Довра ба ҳисоб мерафт. Муҳаммадамин тавонист ин ҳарифи худро бо ҳисоби 11-0 сарафканда намояд ва ба даври ниманиҳоӣ барояд. мутаассифона дар даври ниманиҳоӣ Муҳаммадамин аз намояндаи Эрон Муҳаммад Оғоӣ мағлуб шуд ва имкони мубориза бурдан барои нишони биринҷиро пайдо кард. як партофти дигар анҷом диҳад аллакай дақиқаи охирин барои Муҳаммадамин мушкилтар шуд. варзишгари мо ноком шуд ва